дуруд бинандагони азиз, нахуст бахши филмофарон аз тариқи барномаи гулбонги телевизиони Тоҷикистон манзури шумо. ҳадаф аз таҳияи сюжеи мазкур маълумот додан дар бораи ширкату студияҳои синамогароии машҳури ҷаҳонӣ. имрӯз мо дар бахши аввалини худ ба шумо дар бораи нахустин ширкати синамогароии мултипликатсионӣ ва аниматсионии Walt Disney Company маълумот медиҳем. ширкати синамогароие ки дунёро бо рангорангии наву ҷолиб манзури тамошобинон намуд. ширкате ки асосгузораш нобиға буд. нобиғае ки бо филму қаҳрамонҳои нотакрори офаридааш соҳиби 29 ҷоизаи Оскар гардида, номаш дар таърихи синамои ҷаҳонӣ абадан боқӣ монд. Walt Disney ва ширкати таъсисдодаи ӯ то ба имрӯз дили миллиардҳо мухлисони синаморо тасхир намудааст. таърихи ин ширкати бузурги синамогароии ҷаҳонӣ аз 16 октябри соли 1923 дар Лос-Анҷелес оғоз меёбад. онро бародарони ҷавон Уолт ва Рой Дисней асос гузоштанд. дар ин оғози бузург дӯст ва ҳамкори боистеъдоди Walt Disney, Аб Айверс, ки рассоми беҳамто буд, онҳоро ҳамроҳӣ менамуд. ҳамин тавр студияи хурдакаки бародарон бо ҳайати начандон зиёди кормандон ба кор шурӯъ мекунад. дар аввал студияи мултипликатсионӣ номи Disney Cartoon Studio, баъдан номи асосгузораш Walt Disney Studio ва ниҳоят Walt Disney Company-ро мегирад. Дисней идеяи аввалини филми тасвириашро аз филмҳои аниматсионии Макс Флешер пайдо кард, ки дар он қаҳрамони аниматсионӣ ба ҷаҳони воқеӣ афтид. Дисней бошад баръакс баромад. ӯ қаҳрамони реалиро ба ҷаҳони аниматсионӣ муаррифӣ намуд, ки он дар асл кори душвор ва аз ҷиҳати коркарди тасвир хеле мураккаб аст. ҳамин тавр филми тасвирии Алиса дар мамлакати афсонавӣ тавлид гардид, ки ба студияи Disney Cartoon шӯҳрат ва даромади зиёд овард ва барои фаъолияти минбаъдааш замина гузошт. ҳамчунин дар оғози филмҳои Walt Disney қасри бошукӯҳ нишонаи махсуси ширкат ё худ заставка, ки солҳо тағйир ёфта намуди ҳозираашро гирифтааст, баргирифта аз яке аз қасрҳои тамошобоб ва зебои воқеӣ мебошад. қасри зеботарини Нойшванштейни Олмон то ба имрӯз чун худи усули филмофарии ширкати Walt Disney ифодагари даъвати тамошобин ба дунёи афсонавии филмҳояш мебошад. аммо бояд гуфт, ки дар таърихи ширкати синамогароии Disney ситора ва шоҳкории бузургаш бо номи Мушбача Мики нақши бузурги калидӣ дорад ва маҳз қаҳрамони филмҳои тасвириаш Мушбача Мики Дисней ва ширкати ӯро ба ҷаҳон муаррифӣ намуд. мавзӯи ҳама филмҳои Дисней мубориза бо бадӣ мебошад. Дисней хотимаи хушбахтонаро дӯст медошт ва ҳама қаҳрамонҳои худро дар фазои ҷаҳонбинии некбинона ҷойгир менамуд. то ба имрӯз ширкати Walt Disney садҳо филми худро ба мисоли Мушбача Мики дар филми Фантазия, Беласнежка, Малика Золушка, Алиса дар мамлакати афсонавӣ, Питер Пен, Шоҳбонуи хоб, Китоби ҷангал, Робин Гуд, Саргузашти Винни, Наҷотдиҳандагон, Зебояк ва Дев, Алладин, Шоҳ Шер, Мери Поппинс, Қиссаи Бозиҷаҳо, Ҳомиёни галактика, Динозавр, Рапунсел, Қиссаи пурпечутоб, Ситораҳои ҷанг, Мулан ва ғайраҳо пешкаши тамошобинон намуда мухлисони бешумор ва даромади бузург ба даст овардааст. аз ҷумла дар соли 1955 ширкати Walt Disney боғи фароғатии худро, ки дар асоси табиат ва фазои филмҳояш бунёд ёфтааст, бо номи Диснейленд дар шаҳри Анахайми штати Калифорния кушода, дар айни замон дар минтақаҳои гуногуни Аврупо беш аз 11 то чунин боғҳои фароғатӣ ва якчанд шабакаҳои телевизионӣ ба мисоли ABC ва Диснейро дорост. айни ҳол бошад бинои асосии ширкат дар штати Калифорнияи Амрико ҷойгир буда. студия як замон хурдакак имрӯз дорои беш аз 200 000 корманд мебошад. аз 25 феврали соли 2020 сар карда директори генералии Walt Disney Company, медиа менеҷер ва тоҷири амрикоӣ Боб Чапек интихоб гардид. ширкати Walt Disney бо бастани шаҳрнома ва харидории дигар ширкатҳои бонуфуз дар мисоли Marvel Studios, Pixar Animation ва Lucasfilm дар оянда мақсад дорад, ки бо филмҳои навину ҷолибаш ҳам барои хурдсолон ва ҳам калонсолон миёни мухлисонаш маҳбубияти хоса пайдо намояд ва ҳамеша дар хотираи онҳо нақш бандад. ба ин маъни асосгузори ширкати Walt Disney ҷои дар ёддоштҳояш ёдовар шудааст, ки ман умедворам, ки мо як чизро ҳеҷ гоҳ фаромӯш нахоҳем кард. ҳамаи ин аз як мушбача бо номи Мики оғоз ёфта буд.